салому алайкум, дӯстони азиз, ба кулли подписчикои гиромин қадр. умедвор ҳастам, ки сеҳату саломат ҳастед. дӯстони азиз, мо қарор дорем дар деҳмой, ина хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, ина пеши ҳавли Ашкарочи. манин як дайро об мегузарад аз пеши хона, канали об, пастаяни обаш ҳаст. анинҷо оби качалка кардагӣ, аз замин оби нӯшокӣ баровардагӣ. инами назди ҳавлиш картошка, помидор, бодринг, тамоми сабзавот мешавад. дарахтош бошад, ҳамаш мевадиҳанда шудагӣ. ина ду дар хона тамоми условиш катӣ. гирди ҳавли маҳкам кардагӣ, тамоми ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамаш қоидавӣ. ин ҳозир мерем ба даруни хона. худо хоҳад, ҳозир ба шумо шурӯъ карда нишон медиҳем. ина пеши ҳавлиш ду дар хона бо тамоми шароиташ катӣ, тамоми санъаташ катӣ сохтагӣ. фақат медарои зиндагонӣ кард. ин якум хонааш. ҳама шароиташ қоидавӣ. ба касе ки тақдир карда бошад, иншоаллоҳ ки зарар намекунад, фоида мекунад, не ки зарар намекунад. ина ин дуюм комнаташ. ина ин дуюм комнаташ. ҳозир мерем кухниша мегирем навор. ана инҷа бошад кухниш. ана инҷа бошад ҳозир душаш. ана инҷа душаш. касе ки мегирад, дӯстони азиз, номероро дар рӯи экран мемонам. марҳамат, занг занед.